салом алейкум бародарои азиз. Бовар ки ана кор даем. Кор кесим ба дараҷааш гармай ки як хлосад оманда бовар мекунем бародаро. Мега ки ина шотка дар дастам руфтесам аминҷара. Ана западло нест, кор мекунем. аллоҳ насиб тақдир мо дамира кашидай. ана чӣ гуфтанем? ба худо гуфтанем ки вой бар ҳоли ҳамон одамое ки ана стройка кор мекунанд дар гармӣ. ман 6 сола дар Москваям. бовар кун ин кора кагӣ набудам. ана ҳамон одамое ки фан мекунанд ҳамин хеле одаморо сумошона наметаҳанд. ина дар стройкаҳо кор мекунанд сумошона наметаҳанд ку гӯҳои шуморо бихӯранд. бовар кунед. нами риховаи шуморо бихӯранд. мара бабахшем ба ин гапомо. бовар ки зурм омага бисёр бародаро занг мезананд мегӯянд ки ака стройка кор мекунем сумона додам. бовар кунеда ин азоба ман навдидам. ин азоба ман навдидам. ин хеле азоба ман навдидам. бовар мекунем. ин гӯҳои фарзандотона бихӯра. бовар мекунем. унамун наские ки як ҳафта мепӯшиш буғализ мекуна ку унамун наскиҳои шуморо бихӯранд. ҳамун шахсиятҳое ки ана ҳамун сумои шуморо мегиранд. бовар кунед. ман ин хелиша навдидам. на сиёш бародар гап за якда сухан ки бовар ки зурм омади гармида нига ки. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. кулу апаву хорон додару након. инҷа кор кесим афтоида намедонам валлоҳи чанд градусай. инҷа кор кесина мегӯн ки инҷа плитка зесем. мегӯн хай чанд сола ина кор кестама. ба худо мегӯм вой бар ҳоли ҳамун бародарое ки дар стройка кор мекунанд. як хел бадбахташ бо сумои ҳамонро фан мекунанд мегирам мегӯм ки гӯҳои ҳамонро бихӯранд. беҳтарин бовар кунда бародаро худо бизанам на мо ин хеле кора навдидам. дарди кидачидагиро нафаҳмидам ки чӣ будада. дарди ки кидач чон мекунанд. аллоҳ ҳаматани габон боша. у одамое ки кидат мекунанд худо мезанашон. хорошо. бовар кунед охи нафаҳмидем. бовар кунед шумо моро бовар кунед. ман нафаҳмидам. ана чӣ гуфтаням? парвардигоро гуфтанем ки ҳамун шахсиятое ки ҳамин хел бародароро фан мекунанд ку худои меҳрубон як қадам усинозада ҷонша бигира. ҳамун пул дар ҷибакаш бимбара. ҳамин қадар гуфтаням. боқӣ аллоҳи меҳрубон ҳаматани нигоҳбон боша. тағай ягон сухан дорӣ? аллоҳи меҳрубон нигоҳбонтон боша. тағара нигоҳ кун. тағара дар сараш бечора нумолакаш каштагӣ. ҳай худованд нигоҳбонтон боша. аллоҳи меҳрубон нигоҳбонтон боша. инем хеле бародаро. ина як бори дигар нигоҳ кунед. инам кора диден не бачаташа худо куша. ина азобай азоб. дуо кунед дар ҳаққи якдигар дуо кунед. иншоалло ҳамаш нав мешавад. худованд ҳамата нигоҳбон боша. бо як бори дигар мегӯм ҳамон шахсиятое ки пули ҳамин хел шахсоро мехӯрен аллоҳи меҳрубон хора залилтон куна. аллоҳ нигоҳбонтон боша.